Бардоро, iPhone 15 Pro Max, бардоро, пачка пачкай Таиланд 256 ба 8 бардоро, нав наван, 1500 акция каги, акция калон. Ина телефону пачка пачкай 1500 сомон, 256 ба 8, сурат сеюгаздаги дора, се камера. Ина як чехол подаркай, бардоро, 1500 сомон, доставка 25 шаҳр нави вилояти Хатлон. Доставка ишоти ма бепулай, бардоро, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставка бепулай. Читон мефурад, ягон ҷой хеле мақсад доставка намекунам, магазин якай спон мекуна. Ина телефоно пачка пачка 1500 сом, Таиланд, бардоро. Дар дигар магазино 2000, 1800 сом, магазин якай спонда қирғанда арзон арзон мета. Ина 1500 сом, доставкаш бепула. Ина марҳамат, тамошо кунед. iPhone 14 мегирем, 15 мегирем, 13 мегирем, рехтаги любой намуди шаст, бардоро. Ина биен, алиш болои сум любой кора мекунем. Хонор дори, Ҷинго дори, Реалми дори, Текно дори, ина биё бите, болои сум те телефони пачка бигӣ. Форат алиш мекунем, форат бихари, кадом да мақсад аличия. Ина дасташ телефони беу дора ку, шикастаги қашкор намекунам. Ина беура биёрем, битем, болои сум те айфон тон метам. Айфони пачка фора пачка, копиалукс фора копиалукс, Таиланд фора Таиланд, iPhone 13, 14, 15 оригинал, любой нав телефон аст, бардоро. Бозори Фаровон, дукони 121, бардоро, бозори Фаровон, дукони 121. Лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунам ва шумо дамия, бардоро, тамошо кунед. Ина кадом гапҳои мо маъқул нест, лайк назана. Ина, бардоро, марҳамат, тамошо кунед. Алиш болоштум любой кора мекунем, бардоро, дар ягон ҷои хеле намекунем, магазин якай спода мекунам. Кӯчаи Баҳор, бозори Фаровон, кӯчаи Баҳор, магазин якай споне, бардоро, биёед, марҳамат, ина тамошо кунем, бардоро, алиш болоштум мекунем.